Хабари фаврии хушҳолкунанда дорем. Мағозаи Сейф Таҷик расман 10 000 обуначӣ пайдо кард ва акнун соҳиби ин мағоза ба хулосае омад, ки бозори конкурентҳоро ба ларза дарорад. Чӣ гунае ки ҳамагон медонанд, мо расман 10 000 обуначӣ ҷамъ кардем ва акнун тахфифе эълон мекунем, ки аксари конкурентҳоро асабонӣ хоҳем кард. Манбаъҳо мегӯянд, баъзе рақобатчиён аллакай нархҳоро ҳисоб карда истодаанд, баъзеҳо ҳатто калкуляторҳоро ба девор зада истодаанд. Ҳоло дар бозор баъзеҳо нархҳоро пинҳон карданд, баъзеҳо гӯё аксия бароварданд, вале дер шуд. Чаро? Чунки мардум аллакай фаҳмид, ки аз куҷо нархи дастрас ва сифати баландро дастрас намоянд. Мо дар мағозаамон тамоми намуди пулҳисобкунакҳо ва сейфҳоро дорем: сейфҳои оружейка, сейфҳои оташногузар, сейф барои корхона, хона ва офисҳо, ки ба талаботи замон ҷавобгӯ ҳастанд. Ҳамашонро пайдо карда метавонед. Шумо метавонед дар ин мағоза тамоми намуди сейфҳоро бо нархи дилхоҳ ба даст оред. Мо таҳқиқотро лаҳза ба лаҳза пайгирӣ намуда, оиди нархҳо дар видеои оянда даррак хоҳем дод. Ва ногуфта намонад, ки тахфиф танҳо 3 рӯз идома дорад. Барои хабару гузоришҳои бештар сомонаи Сейф Таҷикро пайгирӣ намоед.